ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. оғоз мешавад имрӯзаи видеои мо аз бозори Корвон, тарафи Пажарка, нулевой дарвоза, дуюм ряд ямхе материал фурӯшҳо. ҳами Пажаркара нулевой дарвозаш якум рядаш ҳамаш қариб курпачаворӣ, паплину, ламираж ам хеле чизояй. Дуюм рядаш бошад анамин аввал саршавишда ҳамаш материалҳои арӯсӣ ва охирон контейнерош ҳами дуюм ряда либосҳои материалҳои метражниҳое ки мисол шуба, курткаворӣ, шубаворӣ, пешина ҳамон хитои бозор буд. ҳозир ҳамон дуюм ряд омадагиай. Мақсад биёед ҳами дуюм ряд ҳаст ҳамхе материалҳои самарқандӣ беҳад фасони хушрӯ. ҳамин намудое ки ҳозир шумо мебинед ино 750 сомонашанд. аз ино агар дар хотир дошта бошед, ма мисол 380 сомонашам, 350 сомонашам, баъд бо 600 сомона, 650 сомонашам видео кардагӣ ҳастам ва дар каналмон пешниҳод кардагии шумо ҳастам. ин намуде ки мебинед 750 сомонае бо ин хушрӯтаракош, нусхашам хушрӯвай, хучам ҳамаи анамино часпондагӣ нестанд, ҳамаш медонед духтагиай, хушрӯ муҳраян ҳамаш. иҷада чандта нусхаяй, рангошам ҳархелаяй. марҳамат, агар барои шумо дар кор бошад нависед, мо доставка мекунем. дар ҳар видео ма гап мезанам ки мисол доставка дорем. боз ҳам такрор мекунам ки доставка ҳастай. мо тавассути почта равон мекунем Россия, ки дар муддати қариб 1 моҳ рафта мераса. баъзан мешавад ки мисол раҳай хеле аз як давлати дигар равон мекунем. баъзан мешавад ки камакак задержка мешава, камакак дертар мерава. мисол аз 1 моҳу 1 ҳафта, 1 моҳу 2 ҳафта мхе задержка шиданаш мумкин аст. некем и бисёр вақт пеш аз ягон праздник мешава хеле ҳолато. а дар дигар вақт боша пурра мхе дар анамин вақте ки ма гуфтагӣ ҳастам аз 3 ҳафта то 1 моҳ рафта мераса. ана иҷада ҳастай арганзоҳои вай навинка ранга. ин нархошон 700 сомон як либосаш бе чихолаш. ина бина дар иҷа ду рангай. амхе сабзи салатови ва инчунин сабзи баландтари кабуча. ҳамроҳи кабуча якҷоя. чӣ хеле гуфтам? вай 700 сомон як либосаш бе чихол. марҳамат, инора бештар бо паплин мекунанд. аз паплинои аднатони чихол медузонанд. хоҳед намхе чихолҳои тайёр аста. намедонам чихоли тайёр ба фикрам ки тақрибан як 50 сомон ё 60 сомон меиста. хулоса ин буд видеои мо дар имрӯз. умедворам ки писандтон гашт. чӣ дар тоҷикистон ва чӣ дар русия мо доставка дорем. тамошобинони азиз, бори дигар барои шумо такрор мекунам ки видео аз бозори Корвон, тарафи Пажарка, нулевой дарвоза, дуюм ряд буд. ҳар видеомда ма гап мезанам ами адресора ки то шумо пайдо карда тавонед. воқеъ